یک زن در агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа кор карда барои 49 нафар ҳуҷҷат дуруст ва бо истифода аз 11 корти бонкӣ маблағи зиёдеро аз худ кардааст ки ин ҷинояташ аз ҷониби кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ошкор шудааст. боқиева зарина ҷамахоновна, узви ҳизби халқии демократии тоҷикистон, дар вазифаи муовини сардори раёсат сардори шуъбаи таъиноти нафақаи раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе кор карда, дар давоми фаъолияти кориаш аз соли 2016 то 4 моҳи аввали соли 2019 бо роҳи сохтакорӣ тартиб додани ҳуҷҷатҳои нафақавӣ бо истифода аз 49 номунасаб ва 21 рақами аснодҳои нафақавӣ ба воситаи 11 адад корти бонкии нафақавӣ дар маҷмӯъ ба маблағи умумии 1 миллион 423 сомонӣ маблағҳои буҷетиро аз худ кардааст. вобаста ба ин ҳолат нисбати боқиева зарина ҷамахоновна ва дигар ҳаммаслаконаш мансабдорони узви ҳизби халқии демократӣ ки дар ин ҷиноят ба ӯ ёрӣ расониданд, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда маблағи тасарруф гардида ба пуррагӣ ба буҷа барқарор карда шудааст.